Лионел Месси беҳтарин бомбардир дар таърихи Эл Класико. Лионел Месси беҳтарин ассистент дар таърихи Эл Класико. Лионел Месси беҳтарин бозингар дар таърихи Эл Класико. Аммо футболбози аргентинӣ дар бозии рӯзи 1 марти соли 2020 бозие гузаронд ки худаш ҳам мехоҳад онро зуд фаромӯш кунад. Салом ба ҳама. Эл Класикои навбатӣ аллакай гузашт. Ин дафъа барои пойгаи қаҳрамонӣ ду даста ба майдон омаданд. Агар Барселона ғалаба мекард, фарқи 4 имтиёз барои Реал мушкил мегардид. Аз ин сабаб барои онҳо ғалаба шарт ва зарур буд. Реал Мадрид бо ҳисоби 2-0 ғолиб омад, ки ин аввалин ғалабаи онҳо дар 6 соли охир аст. Пас аз чанд рӯзе ки ин бозӣ ба анҷом расид, бори дигар баргаштани мо ба Эл Класико як сабаб дорад. Он ҳам бозии камранги Лео Месси. Аз ҳама футболбози бузург дар ин бозӣ бо сабаби чӣ хеле бад ҳунарнамоӣ кард. Барои муҳокима кардан гап бисёр. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо компанияи 1x мебошад. Онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. Агар футболро хуб фаҳмӣ ва хоҳӣ ки Барселонаро рӯзи 8 март бо дастаи Реал Сосида дастгирӣ кунӣ, ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди BARSATG соҳиби $100 шавед. Дастгирии шумо пешравии мо. пеш аз бозӣ Тибо Куртуа натарсида нисбат ба Месси сухане гуфт ки касе ба худ онро иҷозат намедиҳад. Оё ман аз Месси ҳарос дорам? Не, ягон майда. Барои ман Месси мисли дигар бозингарон аст. Оё аз ӯ ба даҳшат меафтам? Не, албатта. Ӯро бо футболбозони Селтау Леванте баробар медонам ва меомӯзам. Ягон фарқ надорад. Ана ин даҳшат аст. Мессиро ба футболбозони Селтау Леванте баробар карданд, аммо дар охир Тибо Куртуа ҳақ баромад. Капитани Барселона дар ин бозӣ як одами оддӣ буд ки ҳатто мухлисони ин даста бисёр ҳайрон шуданд. Месси аз хоб бархест. Месси ба ту чӣ шуд? Бадтарин бозии Месси. Ба ин монанд реаксияи мухлисони Барселона аз бозии Месси ба гӯши капитан нарасид ба фикрам. Ин як ҳолати маъмулӣ набуд, балки рӯйдоди таърихӣ ва мо кӯшиш мекунем барои шумо сабаби бозии камранги Мессиро шарҳ диҳем. 4 феврали ҳамин сол маҷаллаи ESPN хабар нашр кард ки Лионел Месси нигоҳ накарда ба ҷароҳати зонуаш ба майдон баромада ба дастааш кӯмак мекунад. баъди хориҷ кардани Эрнесто Валверде машқу тамринҳои Барселона вазминтар шуданд. Тренери нави даста маҷбур мекардааст ки футболбозон бисёртар қувваи ҷисмонӣ сарф кунанд. Ин ба Лео Месси таъсири бад расонд. Зони ӯ тоб наовард ва ҳоло дарк карда меистад. Дар клуб ҳама инро медонанд ва Месси дар майдон кӯшиш мекунад худро азоб надиҳад. рӯзи 25 феврал пеш аз бозӣ бо дастаи Наполи мо амин гардем ки хабари ESPN ҳақиқат дорад. Дар машғулиятҳо Лео зонуи худро капидан нишон дод ки дард ба ӯ ғолиб меояд, аммо ӯ мардӣ кард ва дар ин бозӣ ҳам дастаашро танҳо нагузошт. пеш аз бозӣ бо Реал ҳини ба Мадрид ташриф овардани Барселона дар интернет як видео чарх мезад ки дар он Лео Месси аз зинапоя каме лангида мефарояд. шояд шумо аҳамият надодед, аммо дар баъзе аз суратҳо Месси дар тамрини даста умуман ҳузур надошт. хулоса шумо фаҳмидед ки мо ба чӣ ишора мекунем. ҷароҳати Месси аллакай ба ҳама маълум шуда истодааст. дар ин гуна ҳолатҳо бисёре аз футболбозон бо укол бозӣ мекунанд. Месси ҳам ҳамин тавр. сабаби асосии нобарории Лео Месси дар чанд бозии охир ҷароҳаташ будааст. дар ҳақиқат статистикаи Месси дар 10 бозии охир нигаронкунанда аст. танҳо дар дутои он Лео гол задаасту халос. дубл ба дарвозаи Леганес ва покер ба дарвозаи Эйбар. ду аутсайдери чемпионат. дар ассист кардан проблема надорад, аммо дар гол задан кризис дида мешавад. чанд вақт пеш Месси ҳатто дар 4 бозӣ пай ҳам гол задан наметавонист. чунин формаи варзишии Месси ки на он қадар хуб аст, аз мавсими соли 2013 ва 2014 мушоҳида нашуда буд. ҳамон вақт ҳам ӯро осеби ҷароҳат азият медод. акнун Месси метавонад яке аз беҳтарин бозӣ дар томи фаъолияти варзишии худро фаромӯш кунад. барои он ки дар ин бозӣ ӯ ягон кори фоидаовар накард. фақат як маротиба аз футболбозони Реал гузашт, як маротиба партофти калидӣ анҷом дод ва ду зарбаи аниқ ба дарвозаи Тибо Куртуа зад. ин статистика хоси беҳтарин бозингари сайёра нест. Месси кӯшиш кард то маркази майдон омада ҳуҷумҳои дастаашро оғоз бахшад, аммо аз сояи Каземиро халос шуда натавонист. бозингари бразилӣ дар ҳама ҷо аз пушти Месси канда набуд. вақти 1-0 будани ҳисоб, Лео бо дарвозабон 1-1 баромад. дар ин гуна ҳолатҳо ӯ қариб хато намекунад. аммо Марсело ки дар вақтҳои охир бисёр танқид мешавад ва мавқеи худро ба Менди бой додааст, аз пеши пои Месси тӯбро гирифт. ҷароҳат сабаб шудааст ки капитани Барселона суръати худро баланд карда наметавонад. дар дақиқаи 80 асабҳои Месси тоб наовард ва ӯ дар маркази майдон нисбат ба Каземиро қоидаи бозиро вайрон кард. аз нафаре ки то ин бозӣ ӯро таъқиб мекард, қасдашро гирифт. ин манзара бисёр аҷиб аст. пеш мо
дидем ки Месси ними ҳайати дастаи Реал Мадридро мегузашт ва танҳо бо истифодаи фол аз ӯ тӯбро мегирифтанд. мо бояд дар ин масъала кор кунем ки ба ғайр аз Месси дигарон ҳам гол зананд, гуфт баъди бозӣ Кике Сетьен. Тренери Барселона ҳам хуб дарк мекунад ки дар ду бозии вазбин ба бозигари 32 сола умед бастан дуруст нест. аввал дар бозӣ бо Наполи Месси он қадар бозии бомазмун нишон надод, акнун бо дастаи Реал дар Барселона футболбози дигар нест ки гол занад, набудани Луис Суарес эҳсос мешавад. Проблема танҳо дар ҳамин аст ки Лео Месси ба иллати осеб бозии хуб нишон намедиҳад ва инро дар Барселона пинҳон медоранд то ки дигарон ба воима наафтанд. лекин Жерар Пике баъди бозӣ ин хабарҳоро рад кард. чуноне ман медонам Лео барои бозӣ бо дастаи Реал 100% тайёр аст. аммо бозии Месси нишон дод ки ӯ на он қадар тайёр будааст. футболбози аргентинӣ ба дарвозаи дастаи Реал ки гол заданро дӯст медошт 426 дақиқа гол задан наметавонад. охирин маротиба моҳи майи соли 2018 Месси ба дарвозаи Реал гол зада буд. ине ки Роналдо бозии ниҳоии худро баргузор кард ва гол ҳам зад. баъди он ки Криштиано ба дастаи Ювентус гузашт, ҳарду ин футболбоз дар Эл Класико баробар гол заданду ассист карданд. ана ҳамин гуна статистикаи аҷибу ғариб доранд онҳо. Месси дар намудани Роналдо бисёр зиқ аст, аммо капитани Барселона на танҳо дар ҳамин як Эл Класико бозии хуб нишон надод. кризи ӯ дар тамоми мавсим ҳис мешавад. масалан Месси дар 7 бозии сафарӣ пай ҳам гол намезанад. соли 2007 то ба ин дараҷа буҳрони сахт дар карьераи Месси ба қайд гирифта шуда буд. он чизе ки аз Месси кашида гирифтан мушкил буд ин аст ки футболбози аргентинӣ аз ҳамон бозингари ҷавон дар таърихи Эл Класико ба ҳисоб меравад ки ба задани гол даст ёфта буд. акнун аз ин рекорд ҳам ӯро маҳрум карданд. анихтараш Винисиус Жуниор тавонист ин рекордро нав кунад. рӯзи бисёр бебарор барои Месси, рӯзе ки Месси мехоҳад дарҳол фаромӯш кунад, махсусан ба хотири он ки рақибаш Роналдо аз трибун истода бозии беранги ӯро тамошо кард. бисёрё шӯхӣ карданд ки Роналдо дар беруни майдон фоидааш бисёртар аз Месси аст ки дар дохили майдон ҳузур дорад. Месси чанд моҳ мешавад осеб бардоштааст, аммо ӯ маҷбурӣ бозӣ мекунад, чунки дигар ягон кас футболбози аргентино иваз карда наметавонад. ин аз он дарак медиҳад ки дар Барселона ба таври аблаҳона кор ба пеш бурда мешаванд, навиштааст Рафаэл Эрнандес, журналисти шинохта. аммо мо мегӯем ки Мессиро на танҳо ягон кас иваз карда наметавонад, балки ягон нафаре нест ки ақаллан гол занад. роҳбарон бошанд корро ба қафо мебаранд. дар чанд соли охир то ба ин дараҷа дар Барселона буҳрон мушоҳида нашуда буд, ҳатто баъди рафтани Неймар. чигуна амалӣ шудани корҳои трансферӣ ба ақл рост намеояд. як муддат истироҳат додани Месси шарт ва зарур аст, то ин ки дар марҳилаи муҳимӣ ин мавсим ӯ барқарор шавад. осеби зону агар аз ҳад гузарад, Месси метавонад дар ин мавсим дигар бозӣ накунад. бе ин ҳам бозии Барселона ба ягон чаҳорчӯба намегунҷад. бе Лео Месси Барса мисли Малёрка аст. он вақт беҷоиза мондани Барселона дар ин мавсим хоби таҳшат ҳисоб намешавад, балки як ҳақиқати талх. дӯстон, ба ҳамин тамом. шумо дар ин бора чӣ фикр доред? ҳатман фикри худро дар комментария нависед. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TGро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.